Занакҷон, э, занакҷон, ман як хоб дидам. Чӣ хоб дидӣ? Хоб дидам, ки зани дуюм гирифтам, занакҷон. Чӣ? И просто хоб буд, реалӣ нестай ку. Ховай, чизе ки боша набоша, мардаки ҷуне, ба ман фарқш надорад. Зуд хоб кун, биги сараш бите, талоқш бите, тамом, ман кордор нестам. Хай, я хоб дидам, шӯхӣ кардам. Хай, ман сум пул мегӯм, барои ман сум пул ёфта наметунӣ, ҳа? Значит, дар шаби хобат касера ёфтай. Гап да немияй, касера ёфтай. Зуд хоб, зуд хоб кун, сараш бите, бай хоб бихез. Тубам, хоб намебара. На, да ҳамин ман ду қошиқ марги муш дохтам, ду қошиқ и се қошиқи дига дорӯи таракан. Як ҳафта дароз хобот мебарад. Просто хоб буд. Мардаки ҷуне, агар сараш надодӣ, майда майдат менам, мефурӯшум ҳамаи гурдаҳота. Ҳам худои тура мегзаронам, ҳам худои ура. Зуд хоб кун, ҷавобша бите, бай хобот бихез, майра бихез. Шӯхӣ кардем, хай, охе.